салому дуруди бепоён ба кулли мухлисони барномаи дар шабакаҳои иҷтимоӣ. Фирдавси хурсанд топ хабарҳои варзиширо мегӯяд. Рафтем. аз пурсарусадотарин рӯйдоди варзишӣ ҳарф мезанем. ютуб-блогери машҳур Логан Пол ки ба даъвати мегаситораҳои варзиш ба ринги боксу ҳашткунҷаи муҳорибаҳои омехта маъруф аст, рақобати навбатиашро бо Дилон Денис барпо кард ва пирӯз шуд. бале гап сари ҳамон Дилон Денисе меравад ки қаҳрамони асосии ҷанги таърихии дастаҳои Ҳабибу Конор Макгрегор дар шаби Лас Вегас буд. хулас Логан Пол ва ана ҳамин Дилон Денис шаби гузашта яке аз рақобатҳои сертамошотаринро баргузор карданд ва билохира боз аз ҷониби Денис дар ринги бокс ҷанҷоли гурӯҳӣ таъсис ёфт. то ҳадде асабонӣ ба назар мерасид ки ҳатто ба довари асосӣ мушт бардошт. сипас ринги бокс ба майдони ҷанги гурӯҳӣ табдил ёфт. аз як ҷониб атрофиёни Логан Пол ва аз ҷониби дигар одамони Дилон Денис ки ҳатто муҳофизон барои халос кардани ҷанг қудрат надоштанд. ин дар ҳоле сар зад ки Логан Пол дар кулли раундҳо бартарӣ дошт ва ин Дилон Денисро хеле асабӣ мекард ва маълум буд ки Денис муқобили ба истилоҳ кинг-конги ринг то охир истодагарӣ карда наметавонад. билохира ба масъали базора нашуд. ба зурӣ Дилон Денис ба иҷрои тейкдаун кӯшиш кард ва боксчиҳо рӯи фарш якдигарро муштборон карданд. дар ҳамин ҳол довари асосӣ барои халос кардани онҳо шитофт ки дар натиҷа аз ҷониби Дилон Дениси асабӣ як зарбаи обдор хӯрд. дар охир бо хулосаи якдилонаи доварон Дилон Денис ҳамчун муҷрими асосӣ аз рақобат бадарға шуд ва Логан Пол ғалабаи навбатиашро дар арсаи бокс истиқбол гирифт. ёдовар мешавем ки Логан Пол дар як бархурди намоишӣ бо шоҳи феълии бокс Флойд Мейвезер мусовӣ карда буд. Логан Пол баъди пирӯзӣ бар Дилон Денис дарҳол ба шоҳи каноррафтаи UFC Ҳабиб Нурмагомедов ба қавле визов партов ки ҳоло уқоби доғистонӣ ба ин ҳеҷ ҷавобе надодааст. рақобат бо Логан Пол бар ин боксчиҳои собиқ ютуб-блогер фақат гап сари пул меравад. пул бошад дар ҷангал троллейбус ҳам меояд. ман барои шумо роҳи осонтарини интиқоли маблағ аз Русия ба Тоҷикистонро пайдо кардам. аз корти дебетии Тинькофф Блек истифода баред ва аз беҳтарин хизматрасониҳои он баҳравар шавед. на комиссия ва на дарди сари зиёдатии дигар. интиқол аз Русия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон бо корти дебетии Тинькофф Блек бе комиссия осон аст. барои гирифтани он доштани шаҳрвандии Русия шарт нест. танҳо бо истифода аз пайванди дар тавсифбуда дархост гузоред ва корт ба шумо ройгон дар ҳама ҷои дар Русия бароятон мувофиқ расонида мешавад. корт якчанд бартариҳои муҳим дорад. бо ин корт шумо метавонед ба рақами телефон тавассути барнома бе комиссия ба Тоҷикистон, Узбекистон ва Қирғизистон маблағ интиқол диҳед. дар барнома шумо дарҳол хоҳед дид ки чӣ қадар пул ба гиранда ба пули миллӣ бе комиссияи пинҳонӣ меояд. гиранда метавонад пулро бонк нарафта дарҳол истифода барад. шумо метавонед бонкро бо забони дилхоҳатон истифода баред. барномаи бонкӣ ва банкоматҳои Тинькофф бо забонҳои тоҷикӣ, узбекӣ ва қирғизӣ кор мекунад ва хадамоти дастгирии бонк бо забонҳои узбекӣ ва тоҷикӣ аст. ин корт инчунин бо дизайни ҷолиб бо нақшу нигори хусаи мо дастрас аст. пайванди дар тавсифбударо пайгирӣ кунед, корти дебетии Тинькофф Блекро дархост намоед ва аз ҳама бартариҳои он истифода баред. писари собиқ чемпиони ҷаҳон дар бокс Костя Цю, Тимофей ё худ Тим Цю билохира унвони чемпиони ҷаҳон бо фарзияи WBO-ро ба даст овард ва рекорди бурду бохтояш 24-0 шуд. дирӯз дар шаҳри Сидней Тим Цю дар вазни миёнаи якум бо Брайан Мендос рақобат кард ва Тим Цю барои аввалин бор соҳиби камарбанди чемпионии WBO гардид. аммо ин чемпионшавии Цю бо шарофати осеби Ҷермел Чарло ба даст омад ки соли гузашта бояд Чарло муқобили Тим бояд камарбанди чемпионии худро ҳифозат мекард. Чарло баъдан аз дасташ осеб бардошт ва барои ним сол аз ринги бокс дур шуд ки Тимофей дигар интизорӣ кашидан намехост. аз ин рӯ баҳори ҳамин сол Тони Харрисонро шикаст дод ва моҳи июл Карлос Акампоро мағлуб кард ва номзади асосии камарбанди чемпионӣ гардид. ҳатто кор то ҷое расид ки Тим Цю мехост ба дивизиони ду вазни аз худ боло равад ва бо рекордсмени ҷаҳон Саул Алварес рӯбарӯ шавад. аммо
WBO ба ин розигӣ надод. Ҷермел Чарло ки яке аз рақибони асосии тим Цю дар дивизиони вазни миёнаи якум ба ҳисоб меравад, бисёр кӯшиш кард ки рақиби азалии худро дар дифои камарбанди чемпионӣ шикаст бидиҳад, аммо ташкилоти WBO бо сабаби вазъи саломатӣ боз ӯро аз ҳаққи иштирок муваққатан маҳрум намуд. аз ин рӯ чунин шароит пеш омад ки Тимофей барои ба даст овардани камарбанди чемпионӣ бо Брайан Мендосан дар ринг гардад. хулос рақобат то раунди 12 рафт ва бо хулосаи якдилонаи доварон тим Цю чемпиони ҷаҳон аз рӯи фарзияи WBO шуд ва дарҳол аз дохили ринг бо баландгӯяк рақиби азалии худ Ҷермел Чарлоро ишора кард ва гуфт ки ту дар куҷоӣ. Чарло бо ҳамон майнаи пӯчаш фикр мекунад ки маро мағлуб месозад. баъдан камарбанди чемпионии WBO-ро бар камараш бастанд ва ҳамчун чемпиони ҷаҳон унвонаш доданд. як тори мӯи модар ҳатто аз чемпионати ҷаҳон боло меистад. Лео Месси ғайриинтизор аз будубоши мунтахаби Аргентина ба шаҳри Росарио рафт. ин ҳам дар ҳолест ки бозиҳои бошгоҳӣ бо сабаби рақобатҳои марҳилаи интихобии ҷоми ҷаҳон мавқуф гардидааст ва Лео Месси ба ин хотир аз Интер Майами барои бозиҳои мунтахаби Аргентина дар ин марҳила ба ҳайати тими Аргентина пайваст шудааст. хулос 2 рӯз боқӣ мондан то бозии навбатӣ муқобили Перу, Лионел Месси якбора бо ҳавопаймои шахсии худ ба шаҳри Росариои Аргентина рафт. гап сари ин аст ки рӯзи 15 октябр дар Аргентина ҳамчун рӯзи модарон ҷашн гирифта мешавад. аз ин хотир Лионел Месси хостааст ки дар ҳамин рӯз канори модараш бошад, чун қаблан модари Месси изҳор доштааст ки дар ҳамин рӯз хостори гузарондани вақт бо писараш аст. аз ин рӯ Лео дар навбати худ ба хотири хоҳиши модар аз бозиҳои дастаҷамъии мунтахаб даст кашид ва ба Росарио рафт. Ламин Ямал ивазкунандаи идеалии Усмон Дембеле. Футболбози ҷавони Барселона Ламин Ямал Усмон Дембелеро аз рӯи нишондоди ба қавли фирмении худаш гузашт ва футболбози рақами 1 топ-5 чемпионати Аврупо аз рӯи иҷрои дриблинг гардид. ба иттилои сомонаи омории DataMB, Ламин Ямал дар Барселона то ин дам якумин футболбозе аст ки миёни кулли футболбозони топ-5 чемпионати Аврупо аз ҳама бештар иҷрои дриблинг ё худ гузариши ҳариф кардааст. дар панҷгонаи рӯйхати мазкур ғайри Ламин Ямал ҳамчунин Усмон Дембеле, Раян Шерки, Лерой Сане ва Хвича Кварацхелия низ роҳ ёфтаанд. фоизи муваффақшавии Ламин Ямал дар дриблинг 96 аст ва Усмон Дембеле бо касби 95.5% як зина поён аз ӯ меистад. ғайри ин вингери ҷавони дастаи каталонӣ нисбати Усмон Дембеле натиҷаҳои бештар дорад ки ҳисоби умумии гол ҷамъи пас 3-2 бар нафи Ламин Ямал мебошад. ин футболбози ҷавон бо пираҳани дастаи Барселона ин мавсим ба задани 1 голу 2 паси головар даст ёфтааст ва дар ин баробар 1 голи дигар бо пираҳани мунтахаби Испания дорад. Усмон Дембеле бошад фақат 2 паси голӣ бо пираҳани ПСЖ дорад ки дар умум аз рӯи кулли оморҳои футболӣ феълан Ламин Ямал аз Усмон Дембеле дар пеш аст. мақсади муқоисаи мо нисбати ҳар дуи футболбоз ин аст ки дастаи Барселона дар равзанаи трансферӣ аз Усмон Дембеле халос ва ба ҷои ӯ Ламин Ямалро оварданд. ё мо оянда шоҳиди як футболбози бузург мешавем ё инашам ба қатори онҳое кӯш мекунем ки мегуфтанд Месси оянда мешавад. фаъолияти мафтункунандаи Ҷуд Беллингем дар Реал як футболбози дастаи Барселонаро асабӣ кардааст, аммо ин футболбоз бидуни таърифу тавсифи Беллингем ба ин чиз иқрор нашуд. Ҷуд Беллингем ҳангоми гузаштан ба Реал Мадрид аз Борусия Дортмунд дарҳол унвони бозигари мафтункунандаи Ла Лигаро ба даст овард. нимиёнатгари 20-сола натиҷаи Криштиану Роналдуро дар оғози кораш дар Мадрид такрор кард ки ин 10 гол дар 10 бозии аввал ва ҳатто аз рӯи ассистҳо аз португалии афсонавӣ пеш гузашт. на танҳо мухлисон ва коршиносон аз баромади Беллингем дар ин мавсим ба ҳайрат меоянд. Андреас Кристенсен ки дар охири ҳамин моҳ бо ӯ дар Эл Класико вомехӯрад, дар суҳбат бо TV2 Спорт эҳсосоти худро аз дебюти Ҷуд дар Испания нақл кард. вақте ки шумо нишаста ба натиҷаҳо нигаред ва бубинед ки ӯ чӣ ба даст меорад, асабӣ мешавед. ӯ қариб дар ҳар бозӣ гол зада натиҷаи вохӯриҳоро ҳал мекунад. ман дигар намедонам ки ӯ чанд гол зад. Беллингем танҳо дар чанд бозии аввали худ Ла Лигаро мафтун кард. дуруст аст ки Мадрид як бозигари бузургеро ба даст овард ки метавонад дар бисёр бозиҳо нақши ҳалкунанда бозад, иқрор шудааст Андреас Кристенсен. бозиҳои аълои Беллингем дар Реал бешубҳа ба Кристенсен ва Барселона ангезаи бештаре хоҳад дод то ӯро аз ин кор ҷилавгирӣ кунанд, вақте ки ду даста дар Монжуич 28 октябр вомехӯранд. ба ҳамин тамом, то дидори навбатӣ, хайр.